хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 10 март дар Паём ТВ. дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории вилояти Суғд нархи гази моеъ нисбат ба дирӯз 20 дирам поин рафтааст. Ба иттилои хабаргузории Суғднюз, имрӯз 10 марти соли 2023 дар дисплейҳои электронии нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории шаҳри Хуҷанд 1 литр гази моеъ бо нархи 3 сомониву 80 дирам то 3 сомониву 90 дирам ба фурӯш меравад, ки пештар арзиши нави сӯзишворӣ то 4 сомониву 10 дирамро ташкил медод. Нархи сӯзишвории дизелӣ низ дар муқоиса бо ҳафтаи гузашта 30 дирам поин рафтааст. Ҳоло 1 литр сӯзишвории дизелӣ бо қимати 11 сомониву 50 дирам фурӯхта мешавад. Бензини тамғии АИ-92 бо нархи 8 сомонӣ ва АИ-95 бо нархи 8 сомониву 20 дирам фурӯхта мешавад. Коршиносон гуфтанд, тағйирёбии нархи сӯзишворӣ ва равғанҳои молиданӣ ба ҳаҷми воридоти сӯзишворӣ ба кишвар рабт дорад. ёдовар мешавем, ки дар Тоҷикистон тибқи иттилои расмӣ беш аз 60% мошинҳо аз гази моеъ истифода мекунанд. дар моҳи аввали соли ҷорӣ дар Тоҷикистон тавассути тамоми навъҳои нақлиёт беш аз 8 миллиону 100 ҳазор тонна бор кашонида шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 6.6% бештар аст. дар кашонидани бор нақлиёти рӯизаминӣ ҷойи асосиро ишғол мекунад, ки ҳиссаи он қариб 100% ҳаҷми умумии боркашонӣ бо ҳамаи намуди нақлиётро ташкил медиҳад. бино ба маълумоти агентии омори назди президенти кишвар, дар давраи ҳисоботӣ тавассути нақлиёти автомобилӣ беш аз 7 миллиону 600 ҳазор тонна бор интиқол дода шудааст. афзоиши ҳаҷми кашонидани бор бо нақлиёти автомобилӣ назар ба ҳамин давраи соли гузашта 5.3% афзуд. бо роҳи оҳан 549,100 тонна бор кашонида шуд, ки ин назар ба ҳамин давраи соли гузашта 28.1% зиёд аст. аз рӯи маълумоти агентии омор, ҳиссаи нақлиёти автомобилӣ 93.3% ҳаҷми умумии борҳои бо тамоми намуди нақлиёт кашонидашударо ташкил медиҳад. дар душанбе масъалаҳои таҳияи лоиҳаи барномаи беҳтар намудани фаъолияти соҳибкорӣ ва дастгирии идораи қарзии давлатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ шуд. дар ин бора маркази матбуоти вазорати молия хабар медиҳад. вазири молияи Тоҷикистон Файзиддин Қаҳҳорзода як рӯз пеш 9 март намояндагони Бонки Осиёи Рушдро ба ҳузур пазируфта, бо ҳам масъалаи омодасозии лоиҳаи барномаи беҳтар намудани фазои соҳибкорӣ ва дастгирии идоракунии қарзи давлатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистонро баррасӣ карданд. намояндагони Бонки Осиёи Рушд гуфтанд, ки ин барнома бо маблағи умумии $50 миллион барои беҳбуди фазои соҳибкорӣ дар Тоҷикистон равона хоҳад шуд. ҳадафҳои асосии барнома таъсиси ҷойҳои навикорӣ барои ҷавонон ва занон, беҳтар намудани сабти номи корхонаҳои хурду миёна ва рушди рақамисозӣ ва тиҷорати электронӣ мебошад. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 10 март эълон кард. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 14 сомониву 35 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1091 сомониву 35 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1153 сомониву 45 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1832.27 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent фьючерси Лондон $81.54 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Latviad Oil New York $75.61 муомила шуд.